состояние. Да, вообще камера, да, вообще камера. Так, так, так. Салон здесь. Короче, салом алейкум дӯстони азиз, ин ҳастам доктор Берӯз. Ҳамеша тавсияти хонавода бошед. Илтимос кадоме ки дар канал ҳаст буро лайк гузоред, лайкро илтимос гузоред. саволо худро бинависед бародаро, саволотро бинависед дар комментария, иншоаллоҳ. Так. Чӣ фикр мекунед? Так. Салом алейкум дӯстони азиз, ку саволотро бинависед. Салом алейкум дӯстони азиз, як бори дигар иди моҳи шарифи рамазони гузаштаро ба ҳамаи шумо табрик мекунем. Як бори дигар хай то 3 рӯза мегӯям ку ид аст. Доктирсозӣ накардем доктор. Камтар бародаро, салом алейкум. Саволотро бинависед бародаро. Салом, бозам салом. Шуматон ба хайр шодӣ бошад дӯстои азиз. Хуш омадед навакаса дар эфири доктор Берӯз. Имрӯз мо дар меҳмонии кас қарор дорем. мо хостем бигам бо худи шумо ҳамсуҳбат шавем, бо обуначиҳои доктор ҳамсуҳбат шавем. Ягон саволо бошад нисбати доктор, марҳамат саволро бинависем. Доктор иншоалло ҳар ҷавобшо мегӯяд. Ягон савол агар модам бошад бинависем, фарқе надорад. барои харидории билет, барои касоне ки мехоҳанд билет бигиранд, билет 2000 картара бинависам поён бо номери телефони 115 390 3268. Касоне ки мо билет мехаранд, мақсад миён тобату бепулаем. Инҷо аллакай мо гирифтагӣ ҳастем, ҷои аренда. Тобату бепул мешавад. иншоалло ки салом алейкум. Акай Берӯз як касалӣ дорем ки леченияш кунем. Бале, иншоалло лечения мекунем бародар. Доктор мешавад қарз билет бигирем. Мешавад.
Так. Бародару азиз, ман барои 5000 подписчики худам мақсад ами 5000 подписчики ман мақсад ами медонам подписатсия мекунанд. Постоянно видеоимро тамошо мекунанд постоянно. Ва ҳамон билетро вақте харидорӣ карданд тамом всё мо бо дигарон бо билет намефурӯшем ва касоне ки мақсад мебиёнд ҳам одамое ки билет харидаган меянд ҷои хидматрасонон барои онҳо бепул мешавад ва агар мақсад кори мо барор гирад мақсад мо битонем ки дар ҳақиқат чӣ мегӯянд стоматологиярам агар бикушем иншоалло ки барои ин касорам стоматология бепул мекунам. Рост бепул мекунам. Уже слишком до такой степени хай ман медонам минус мерам лекин иншоалло ман бепул мекунам. Илтимос ягро лайкро бигузоред. Лайк гузоштан бин барои мо муҳим аст. Ҳозир аша дар ягон ҷо кор кардай чор ҳазор тач монда. 4000 билетш мондага. Ҳама ами ачоча ами Алишер бояд Алишер Алишер. Ҳамаи карта парта дар дасти ами бачаҳоан мақсад 4000 билет гашт мондага. Ва кадна ҷурабил нестиста. Бригадир Бечора худаш. так Бале. так бародари азиз дар ҷо нависа ки шумо ягон бозӣ дорем не бародар мо ягон бозӣ надорем фақат мо дар ҷо як ранги намуди бозӣ бурем мо пешкаш кардем ин бозӣ нест ягон лотарея нест ай 2000 ба якта билет харидорӣ мекунӣ номта навишта мекунӣ дар дафтари доктор хизматрасониҳои доктор барои худат ройгон мешавад бародари азиз дар саволотно ҷавоб диём хизматрасониш ройгон мешавад ту метавонӣ ки ба билет ягон каса тӯҳфа кунӣ ягон ё рафиқ да ягон хештавур да фарқе надорад ба ҳамон хотир инҷа ягон хел бозӣ хеле қимор нест барои кушодани беморхона шани ки ҳаракат карда истодааст маблағи ҷамъовардаш серано камӣ мекунад ба ҳамон хотир мехоҳам ки шумо дастгирӣ кунед самгузорӣ кунед самгузор бошед бо қимати 2000 зато хизматрасонии доктор ройгон мешавад бо чанд тӯҳфаҳоям дорем иншаалло ама бутуд ба маълумоти кора бо метавонед ки ай доктор хуш фаҳмед ира иҷа нависта ки баҳор нависта ки фасодкорӣ и фасодкорӣ неста кам дар озмуша пас ки овози ман ая фасодкорӣ нест и мо бо нархи 2000 мақсад ту метавонӣ тавбатот бепул шавад тавбатот бепул мешавад мақсад вақте ту пеши ман мебиёд тавбат дар картотат пул намедӣ дар он ҷое ки хоб мекунӣ ту пул намедӣ абсолютно ту пул намедӣ баром қара шумо нависта ки мақсад инҷа баҳор нависта ки билет чӣ будааст нафаҳмидам яъне билет бозӣ дорем мо дар инҷа бозӣ надорем инҷа ҷои бозӣ нест мақсад мо барои бино сохтан барои бинои ами клиникаро сохтан ба он хотир мо ҳамира эълон кардаги ҳастем тамоми ами одамои ҳами ҳамарӯза занг мезананд мана бечора ҳамаш касалон хай значи биё ягоне дастгирӣ кунем ин кабинет бисёр бад майлаш мо дафт намешавем шумо худтон ами отписатсия кунем биренем канал дар кор нест як гапи зудти мода ҳеҷ гап надорад ҳамин хеле одамизод хато ҳар як кадоми мо шумо хатобӣ мекунем бале банавис ҳамин номери картара бинавис номери 915 390 32 68 касоне ки мехоҳанд билет бигиранд билет 2000 ва хизматрасонӣ ба он касон бепул мешавад билетҳоро ҷои қариб омадастем чуноне ки шумо тасаввур мекунед ки мақсад розикиш дорем инвай дорем и мо розикиш надорем
касоне ки мақсад аймо билет мехаранд, инҳо уҷа аллакай тавбатош бепул мешаванд, тариқи онлайнӣ, тариқе ки мақсад мебиёянд, мақсад инҳо бепул мешаванд. Ин дар ҳамин суме ки шумо ба мо мегузаронед, дар ҳамин сум мақсад мо биноро месозем ва аппаратҳое ки ҳаст ҳамаро мехарем. Бо барзами ин ман мисол бо дигар бародарон ва дигар спонсори мо ваъда карда гастанд, иншоалло ки дигар аппаратурро мехарем. Барои стоматология худ 3-4 миллион дар кора. Ҳамагӣ 5000 билета. Ҳамагӣ 5000 билета уҷа аллакай 4000 таш мондагия. Ва илтимос мекунам дар ин ки зудтар омадед, гапҳои қабеҳ нанависед. Бале, дар Москва. Шумо комментариятон нависан гиред. Ман уҷа медорам як таваққат комментариятонро мехонам иншоалло. Билот сад менависад ки якум лайк мондам. Саломат бош дӯсти азиз. Салом алейкум худоро асаломда. Ва алейкум салом. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Платиҷе ва алейкум салом. Зинда бошед ака. Саломат бошед шумо. Доктор чӣ хел билет бихарем? Билет ба он номери телефон дар поён аст. 915 368 мо номи Беҳрӯз. Салом ба ҳама. Илтимос бародаро бидуни лайка гузоред. Лайк ба мо, барои мо муҳим аст. Худо ба шукр ҷони деҳқоном менависад ки доктор созӣ мешавад. Худо ба шукр шумо созен алиши хушро бишида. Насиб боша гӯспанда мо вақте пеша киштанаш узи ман видеош мекунам меброя. Кадми зуспед кардӣ марамат биё. Иншоалло ки як оши фасоне як шӯрбои гӯспандӣ мекунем. Як рӯз пеш видеоша ман мегузорам. Биёем видеоро тамошо кунем, биёем. Ҳамон кас мекунем насиб боша. Беҳтарин фирӯз чизи менависад ки беҳтарин бисара кар мекушем иншоалло. Уҷа аллакай мо камтарак оидаами сантехникӣ камтар мушкилӣ дорем. Рости гап ҳамина исправит кардан накунем, лекин вале шумо биёед, шуморо мо қабул мекунем. Ашёр Давидов менависад. Салом алейкум Содиқ ака. Берӯз як касалӣ дорум ки леченияш кунем. Марамат, любое время биёриш, мо лечение сар кардем, лечение мекунем. Доктор мешавад қарз билет. Чӣ ба иққат қиматай платиҷи? Билет 2000 охир нигоҳ кунед. Қимат нестай, вроде ин арзонай. Барои чӣ ки билет вақте ки барои ҳамин консултация тим просто мерад дубор гап мезанад. Қади 2000 100 бор агар ба 100 бор пулта мегирад. Қимат нестай, ин арзонай. ҳозираш дар ягон ҷо кор карда соҳиби биёрим ша. Биёр ша, марават биёр ша. Ҷуробек бояд бале аше. Мада парту да ватсапи ман. Ман Ҷуробек. Салом ба ҳама, ба шумо акай доктор ид муборак. Саломат бошед. Иди шуморо муборак бошад. Так. Хай ҷада и баҳора бояд ман атвид медодем. Баҳора ҷо аллакай атвид додам. Мо бо атвид додем. Так, ҳамагӣ чанд билет? Билет 5000 мо гуфтем ки шумо доктор дар кадом шаҳре? Ман дар шаҳри Москва. Шаҳри Москваам. Доктор салом алейкум дар Москва. Баҳо уҷа кӯксодаги бечора. Салом алейкум бародар доктор идотон муборак шавад. Худованд насимо ва розӣ бошад бародар. Саломат бошед дӯсти азиз Алиҷон. Худованд аз шумо розӣ бошад. Касоне ки тамошо карда бошанд ё накарда бошанд, уҷа аллакай табрикномаро дар видео гузоштем. Дина рӯз гузашта бидуни видео тамошо кунем. Филм ки табрикоти ман ба ҳамаи шумо дахл дорад. Чӣ ба занг задем чанд бор ҷавоб надодед? Охир ман як гап мегӯям бародаро, вақте ки шумо занг мезанед дар номери простои ман, мақсад ман наметавонам ҳар якади шуморо занг зада, вале агар шумо дар WhatsApp занг занед, хуб мешавад, бисёр хуб мешавад. Чӣ?
доктор дарсоз шид ва ба фирм вайнасаге ки сарасоз шид. Бале, худо ба шукр раҳмат. Помощь хтои навистаги. Кадя хитоира хуб медонистай. Помощь хтои навистаги идан. Так чӣ? Шаҳри Москва, шаҳри Москва. Насиб боша каде наста. Доктор, иншалло рекламат мекунам. Инстаграм, иншалло билетам мехарам. Агар барои Аллоҳ боша иншоатон. Иншалло бардорҷон, аз барои Аллоҳ ин корои мо, вале як рӯз гап бисёр бародари мо розӣ намешаванд, чунки мо видеошон кунем партиё. Агар видео кунам, ютуб девона мешавам. Барои ҳар як касе дера. Вале бисёр беморие мешавад, ки дар ютуб мумкин нест якал видеоро парстан. Оиди ҷарроҳиҳо, оиди дигар бемориҳо ҳастанд, ки мақсад мумкин нест видеоро парстан. Вале мафирам мардам гап мерасад. Барои ҳамин бародаро иншолло ки ин кор аз барои Аллоҳ Индонезия менависад. Наметоби ислом. Ислом нестай, наметоби. Салом алейкум доктор, саломатии шуморо хоҳонем. Иншалло ҳамаш хуб мешавад. Ва алейкум ассалом бародари азиз. Ман аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш кардаам. Оҷа лакай ҷо аренда гирифтагӣ ҳастем. Бидуни дастгирӣ кунем. Ҳамин як кори кардем, барои шумо кардем, барои дигар накардем. Канада иншаллоҳ мо ҳам аз барои Аллоҳ саҳми худмонро мегузорем. Саломат бошед плантежи. Иншалло ки мо ҳар як коре кардам, ин ҳам хос аз барои Худо аст. Агар не як ҷоро аренда гирифтан кор кардан ин вай як пули калон аст. Шумо тасаввур намекунед мақсад чӣ. Акмал, салом алейкум доктор. Субҳ меҷиҳам, нафас мегирад, чикор кунем? Акмал Қасим, дар WhatsApp ман нависед. Ман ҷои аллакай дорукултонро менависам. Як бародар дар WhatsApp навистааст. бисёр бародаро дар ҷо менависанд, ки ака барои беморимон ягон личин тобат нест. Бародарои азиз, ман як гап мегӯям дар мақсад ба телефон гуфтан, назачинӣ гуфтан, навистан, ин ҳам як шакли нодуруст аст. Одам чӣ хеле вақте одамизодтара агар намуди сикаша мебинӣ, баъд мақсад мепурсӣ аҳволаш ва ҳама бемориш мепурсӣ, дар он ҳолат баъд дору неста накун. Пурсидан намешавад, ки мақсад дури мақсад анализ бурдан накун, узӣ кардан накун, мақсад ин чизҳоро баъд мақсад дору неста накун. Банобар камтарак илтимос, вақте ки мо мегӯем, бояд камтарак мо ҳушёр бошем.
барои мақсад дар бораи бемориҳомон. Мақсад вақте мошин мисол мотораш вайрон мешавад ё ки масалаш алиш кардан дар кор, ту наметавонӣ ба телефон гуфтан дар кор ё ки ба телефонам хелаям хел кардан дар кор. Ҳамин одамизод ҳамон хелай. барои ҳамин илтимос бародаро, вақте ки як суханро мегӯем ё вақте ки дар бораи бемориҳо аллакай шумо донед ки ба телефон бисёр бемориҳо лечение кардан намешавад. ба телефон намешавад мақсад кол кунӣ ё ки таблет капти як бемора. Инам шумо донед сами гирем. Агар ҳамин мақсад ҳамин 5000 билети мо полис савдо бурад, мисол мо билетро маҳкам мекунем ва ҳамо 5000 нафари худмо хизматрасони хуб бепул мерасонем. Маромад биён мардум, хизматшон мекунем. Мо бар зами ин иншоалло кӯшиш мекунем билетҳоро, билет немехоҳ бо мардума чини зурат мо ёрдам кунем. Дар ҳаминҷо ака плантеҷа менависад: доктор шумо камтар дар пеши камера дар ҳаяҷонем, лек дар ҳаяҷон набошед. Иншоалло бахайр. Саломат бошед дӯсти азиз. Ака ман рости гап чӣ хел бугум? Блогери профессионал нестам. Ман блогер нестам аслан. Ман шуғули асосии ман врачам аслан. Доктори дараҷаи олӣ. Яке ба зами ин охир мисоли саҳифаи ютуби ман ҳаст, фейсбук ҳаст, одноклассник ҳаст, ин чизош ҳастанд. Мисол як хобби мегӯяд, чӣ мегӯяд, не? Як хобби ин барои ман мақсад. Видеоро мегузорем дар ютуб инвай. муддати мақсад муҳи 10 сола 20 сола мегузарад, худатон мебинӣ, хай мегӯям ки дар ҳақиқат як хизмат мекарди мардама, ё ки мардам медонанд, мебинанд ки действительно марда хизмат мекардааст. Ва ҳозир ин замонаи шидаги аст ки ту бояд як чиза доказат кунӣ, ту бояд як чиза дар видео нишон будӣ. Пеш мақсад мардуми пеш мардуме буданд ки мақсад бовар мекарданд ва хубии инсонро хуб дарк мекарданд. Ҳозира боша мақсад камтар мардум доно шидаги ҳастанд. Мардум мақсад бояд туро бинанд, мақсад ту хизмат кардӣ, чӣ кор кардӣ, накардӣ. барои ҳамин бародаро, доктор шумо беҳтарин, аллоҳ ҳифзатон кунад. Саломат бошед дӯсти азиз, аллоҳ шуморо ҳифз кунад. ва ман бояд бурга мегӯям ки иншоалло ки ман душман надорам. ҳама шумо барои ман бародар ҳастед. Ман барои шумо бародар ҳастам. шумо барои ман акаву додар ҳастед. барои бародарои азиз, илтимос вақте даромадед дар гапҳои қабеҳ нанависед. илтимос, худо дар тоҷи саре, худо шоҳид аст, коре кардаастам, барои шумо кардаастам ки шумо комфорт бошед. ҳамонҷое ки ман гирифтагӣ ҳастам, бале мақсад баъзеҳо мақсад мегӯянд хеле окей. баъзе шумо агар тасаввур кунед ки вақте ҳамин коронавирус буд, мардум ҷо мекуфтанд ки як ҷо буранд лечение кунанд, вале ҷо надоштанд, больницаҳо қабулшон намекарданд. шумо инро дониста бигиред ки больница маъно больницаи Москва ё ки дигар шаҳрҳои Россия. мисол як рӯз ду рӯз агар ба скорӣ бурад, 2-3 рӯза бепулӣ, вале баъди 3 рӯз ту аллакай платӣ мешавад. 1 сум 2 сум рӯзи ту қабул нестад. 5000 болоай вақти қабулитон. Мисол больницаҳо хизматрасонаш бепул шудагӣ. ҳозир ҳамин рама кардагаст, бепул кардагаст. бале бародаро хеле мегӯянд ки это как? Вот так. Нагӯям инам барои хотире ки мақсад шумо бидуни дастгирӣ кунед, мисол ҳамин корро бишаванд. ман мебинам дар ҳақиқат ҳамин ютуб агар бикунед, полностью ҳамин канале ки кушода зидем барои мақсад розыгриши мошин инвай кардан. аки мо ҷа розыгришӣ надорем. насамед бародаро, эҷа мо чиста душӣ билет фурӯхта издем. Билет фурӯхта издем. 2000 розыгриш фақат саломатӣ. барои саломатӣ. ҳамин ки 2000 ки партофти ака дар WhatsApp рӯй мекунем, мегӯям ки ака ном фамилията менависӣ, мо ҷа аллакай номнавис карда издем.
ин ба он хотире нест ки мақсад ман бихидмат шумо пул кор кунам. Ман шукронаи худо ҳамн чани ҳамн ризқи рӯзӣ ман ёфтаму хӯрдаву гаштаастам. Ман дар кор нестам. ҳар як кадими мо шумо мақсад муҷи аллакай ба ҷоеро расидагӣ ҳастем ки мақсад ақл шуурмон то ҷое ҳаст ки мақсад як чиро сарфаҳм бравем. ва дар чанд боре ки ман нигоҳ мекунам баъзан дар ҷомеа баъзан одамое пайдо мешавад ки дар ҳақиқат нигоҳ мекунӣ ки як суханҳое менависад ки талхат мекунад. агар кори хубиам бикунем ва фирги виновати кори хубиам накунем виновати. Ман намедонам ки мақсад бародаро як хелаша ман ҳайрон намедонам чӣ хел ман бо ино чӣ хел ман рафт омад кунам. کسی سمگذار می شود در همه бале 2000 бача 2000 ҳамин кора то чанде ки ман видео накардам напартофтезидам мардум ана слаби шудааст дар мақсад. Шумо бигзоре подписчико пише подписчико ҳақиқӣ пише ки дар ҳақиқат инам дуромадем ман шамо бара дистида шери нар дурома дар эфир бидурен дастгирӣ кунен видеоро падилиса кардан дар кор подписчикомуз зиёд шаванд мақсад. ҳар як каналоро ман мегӯям ман шамо бара 50-60 000 не за что 60 000 чи як подписчик номаълум. бале фалонтиҷи бародари азиз ку ҳамун дар ватсап ман будаст ҳамин бача кия ку мақсад ман менависам худо дар тӯи сара баъд як гафи дигае Музаффар Розиқзода беҳтарин доктор иншоалло дастгирӣ мекунем. Саломат бошед Музаффар Розиқзода. Плантажи илтимо дар ватсап ман будаст ҳамин одам ки аст ман зангш мезанам специально зангш мезанам бораи ҳамин коро. Ман худо шоҳида худо дар тӯи сара шоҳида ягона одаме ки мақсад мара мисол пул гуфтагӣ нестае мақсад ёрдам кардистае мақсад ба оиди реклама инва и бобоҷон 88 дигарош худо дар тӯи сара ман кадомиша занг задагим мақсад хайки пул ман медонам ҷон шавам мисол барои мисол шуморо ба ҳамин каналотун пул кор мекунед оилатонам мехӯред мешунед тонам мақсад зиндагӣ доред вале мақсад ақаллан як борам дастгирӣ кунед. Ман чанди ҳамашон қариб занг задагӣ ҳастам. ҳозир агар як кори беҳуда боша онаи другоҳо бора ҳам падишкаш мекунанд ки ман чӣ рӯзе каналро нигоҳ кардаастам ман кӯшиш кардаастам ки ҳамин кори мо тезтар шавад. И ютуб и сайтҳои нестанд ки мақсад ино времениянд дар ҳама давр замон ино времениянд ино навсегдаанд. дидӣ ки инам инстаграм инваша заблокировать кардан через VPN инавая ёки тикток шад. бале занг зан хуб мешавад. ватсап қади занг зан мешавад. то чанде ки мақсад ҳамин хаб кардан бигирем намешавад. Ман бояд шуморо бедор кунам. Бародаро як бор бидурен дастгирӣ кунед 2000 дастгирӣ кунед ҳеҷ ҷои мо кам намешавад. ҳеҷ ҷои мо кам намешавад. На ту бой мешавад на бой на ман. ҳаяҷ гап не я массажа ина ҳиҷома массажа ина марамат биён марамат хизмат кадме ки мақсад пул додагӣ неста марамат биён пул битиҳанд хизмат мекунем ягон мушкилӣ надорад. ина марамат ман шуморо гуфтаастам бародаро азиз ай шумо оқа 2000 ҳичи 2000 ҳамира бо садақаи ҷория хайри ҷория мешавад. бале правильно биё ка гап зан қачишо мақсад бифаҳманем. دوستو عزیز خیلی دکتر
قید کردم برای در باره نقلنامه‌ام билет ана ҷа хай нависанд гапҳои ҳархелам нависанд хай як кас ним кас одамои гумроҳам намефаҳмад мо ягон роз игриш ягон вай неста дар иҷа то просто дар иҷа мо доктор суханашо хуб нафаҳмида бошем мо одӣ карда мефаҳмонам то дар 2000 якта билет мегирӣ дар муҷи дата рақам меояд рақами мақсад 51 101 мисол 1900 фарқ надорад кадом рақам ҳамон ном фамилия номери телефони то ҳамон рақамот қатъи дар дафтар қайд карда мешавад ҳар гоҳе ки ту ба доктор зарурат дорӣ яъне ки духтур дар корае ҳамон рақамошо занг мезанӣ мебиёй ҳамҷо айрӯи ҳамон рақаме ки ту дар дастат дорӣ дар телефонот миёй тура қабул мекунанд консултатсия сар мекунанд бесплатни хизматрасониш ҳамаш ройгон аст чхеле ки гуфтанд дар ин бозӣ билетҳои мо 2000 5000 билета уже хелаш рафтак билети як таи 2200 мехаш рафт камаш мондаги ҳаракат кунед шумоям мақсад амиро харидорӣ кунед дар роҷи бо призои тӯҳфаҳои ночизам ки бошад тӯҳфаҳои хурд мондагиам ҳамон забони русӣ хати чӣ хел медицинский ваё мондаги тӯҳфаҳо мондаги масалан дар уҷа навистагия масалан чанд кас ҳиҷома чанд кас мақсад массаж бесплатный чанд каса вали чиз табобати валикасе гемор чӣ мегӯянд валикасети ҳамин чизои хона гирифтагӣ бо намедонам қариб як 30-40 одами дига барои узии гурдаҳо шишо дили ҷигар ҳамин чизо ҳамчи тӯҳфа касоне ки ҳамин билетҳошон бозӣ намекунанд мақсад дар ҳамин призош намебирояд инҳоям ҳамо вай мекунанд ҳамахел навишта мешаванд иншо навишта мешавад фарқ бурд мекунӣ намекунӣ ҳама як хеле просто барои як ҳавасмандгардонӣ чандин та браслетҳои магнитивӣ ки мақсад камёфтанд ҳамин чизо барои фишора ба як меъёри муайян қапида меистад не баландшавӣ мемонад не пастшавӣ мемонад чандин аппаратҳое ки масалан барои касалиҳои қанд аппаратҳои махсус аппарат барои санҷидани мақсад чандин аппаратҳо барои санҷидани фишор як бор шумо дохил шавем дар ҳама аптека нархаш 5000 боло арзониш 3000 4000 барои чӣ мақсад ту дар 2000 билета харидорӣ мекунӣ ҳам ай тӯҳфа мисол баҳраманд мешавад ҳам номат навишта мешавад ҳичи ҳам ки нашид ту дар ҳамон сам гузоштӣ дар ҳамон беморхона то вақте ки ҳам беморхона фаъолият мекунад кор мекунад дар номаи амоли ту савобу самараш меравад чунки унҷода бисёр беморҳо мақсад мебиёнд чуна личини мекунанд ҳака ҳамаи мо мақсад дар ин омадагим дар ҳамин шаҳри ғарибӣ ҳамаи мо як касалиеро дорем хинакзадагӣ як простатита ягон мақсад шамолхӯрӣ як гриппа ё дигар мақсад вақте ки дар беморхона дохил мешавӣ дар миллатҳои дигар мақсад хехтон мефаҳмед медрои як консултатсияш худаш пул қатия просто нами як рӯйхат метад я менависад мегӯяд сар шамол зад ё гӯшот ҷунбид шав хомери чашмот маҳкам аст сар мехӯрд чашмот гӯя як консултатсия дуруғ роста мекунад 2000 тон мегирад ҳоло он ки вақте ки ту дохил мешавӣ дар беморхона ту рақам мегирӣ чек пулта меспорӣ вобаста ба кадом намуди врач бояд принимат кунад кадом намуди врач бояд принимат кунад номта навишта мекунӣ пулта меспорӣ чек дар дастат рақам дар дастат кай навбатат биёяд хоб айри навбатат медроӣ як даҳан гап мезанад тамом ай вақте ки доктор ҳамзабони худатай ҳамшаҳри худатай ҳама тарафа мақсад барои дастгирӣ кардан худаш мегӯяд менависад мақсад уколу дорута менависад ҷои беморхонаро хоб мекунӣ мақсад укола дору шаваш ё ройгон меша ба он касоне ки мақсад дар бозӣ вай кардаганд 2000 чӣ намешавад мақсад ози як мешинӣ мехезӣ мақсад 2000 мехӯрӣ яки саломатиро всегда
ҳама вақт бояд нигоҳ доштан дар кор. Якумш табиби ҳар як шахс худи шахс аст. бале барои ҳамо иншоаллоҳ самгузорӣ ҳамаша кинем, иншоаллоҳ. дастгирӣ кинем. ҳамаям мақсад бародари худмона, мақсад тоҷикзабона як иқдоми хуб пешгирӣ кардагӣ. Мо бояд бетараф набошем. Ай иқдом пеш гирифтааст, мо ҳам ҳеҷ набоша аз сами худмона гузаронем. ҳеҷгоҳ ягон таи мо шумо худованд касал нашавем. Не ки беморхона ҳама вақт баданаш хуб аст. бале ҳам мактаб, беморхона ҳама вақт фаъолият мекунад. хо ягон ҷода хос аз барои Аллоҳ кӯпруксозӣ, ягон раҳсозӣ бошад, самгузорӣ кунед. Оббарорӣ бошад, самгузорӣ кунед. Мактабсозӣ бошад, самгузорӣ кунед. масҷидсозӣ бошад, самгузорӣ кунед. бале иншоаллоҳ беморхона бошад, самгузорӣ кунед. Чӣ абадиян то абад ҳамин мемонанд эфир чизо. дар дураи имсол чи видео ки ман мепартам иншоаллоҳ оле ягон рӯз ки пеши ман ки омадӣ барои ҳам мақсад оле ман телефонда касе ки подписатсия кардагӣ нест бетараф набошад. набошад. дар ҳамон телефонотон як чизоро подписатсия мекунед ки дар ягон кас дар кор нест. ҳам чизо ягон кас дар кор нест. чизе ки фоида овар аст. ҳозир мо аз замони шидагӣ ки пул метем гуноҳ мехаем. мақсад чизе ки пул метӣ роҳи савоб, роҳи ҳақ аст, мо ҳамин кора намекунем. дар назар мо наметавон. ҳамин чизе мо бетарафӣ зоҳир мекунем. барои ҳамон бародарҷонони азиз, ай ҳамаи шумо бо як бор дига эҳтиромона хоҳиш мекунем ки мақсад дастгирӣ кунем, дар бари якдигар бошем, якдигарро пас назанем. ҳечиам ки аз дастмон наояд, мақсад дуо кунем ки мақсад ҳамин бародари азиз иқдоме ки гирифтааст, худованд ба ҳам қуловош бирасад, ба қулои баланд. агар ки мақсад хизмат расонишам ки мисол вақте ки омадӣ, агар билет харидорӣ кардагӣ набошӣ, пул қатъиян фикр агар хизмат расонӣ кунад, 56% ай дига 56% ай дига ба беморхоно фарқият мекунад. мақсад як кандани дандон агар 2000-3000 бошад, мумкин 1000 сомдам, мумкин 800 сом, 500 сомдам мумкин дандони шуморо биканад. ҳамон хотир бародари азиз, бо як бор дига мегӯям ки ҳамин видеоро поделитсия кунед ба ёр рафиқотон, тавсия диҳед дар ёри ҷӯротон, дар хештабуротон. мақсад ҳар яктаи шумо, агар ҳар яктаи шумо 5 кас даъват кунед, 5 каси даъват кунед хатиаби мақсад подписатсия кунад, ҳам шумораи обуначиёш бисёр мешаванд. вақти эфир рексали одам бисёр мешавад, обуначиёам каманд, мақсад эфирам қасоста баъд ҳам кам эфир мекунанд. деки ҳатман чӣ хеле ки рақамо ки дар онҷо пафтор нависагем, рақаморо сахранит кунем, ватсапшон мебирояд, ҳам карта аст, пула ки партофтем, чекшо мепартояд, рақам дар шумо мебиёяд. барои аввай чӣ касалие ки дорем дар онҷо менависем ба ҳазор. мақсад ин беморхона ай ҳамаи шумо мешавад. ай як кас не, барои ки шумо дастгирӣ мекунед, ҳама вақт ба сари баланд мебием, хизматрасонидон ройгон мешавад. ягон савол боша, ягон ҷош нофаҳмоӣ боша, дар комментария нависем, гапои қабеҳ нанависем. ҳечиам ки маъқул нест, гузар рав тамом. след ки рафтан гир. ягон савол дигар боша, марҳамат бо инаи доктора саволотони пешниҳод кунед. Худо нигаҳбон. шеро нар ҳамин лайкро лайк бизуред. ҳамача ҳамин видео мекунам барои шумо видео карда партон мегирам. рӯзои наздик касоне ки мақсад простатит дуроини вай, мақсад ҳамун бозичат намехезад ку гуфтига мехӯрам. видеоро будо тамошо кун, насиб боша пага бачаҳо мебиёнд, монтаж мекунанд, дар канал мегузорем. барои простатит чӣ аломатош, мақсад чӣ хел мегузарад, кадом дору кола мегирӣ, ҳамаи мақсад ман дар канал мепартом, дуред тамошо кунед. кӯшиш мекунам ки мақсад ҳар видеое ки барои шумо манфиати шумо боша, ман бигирам партом. бародарои азиз, шумо бидоред дастгирӣ кунед. билет 2000 аст, 2000 тавбати бепул аст, тавбата бепул аст. бача медони дар як палатаи балиста ман лично ман худам кор мекунам, медонам ки дар ҳақиқат медонам ки айса агар миллионер боша, айса бетурсук мебироед. ҳамқадар такой степени хай ки ман худам врачам, бо даҷи нозҷикоша мегӯям ки мақсад бидоред дастгирӣ кунед 2000 мақсад. бача подписчикои худам бидоред дастгирӣ кунед. подписчико ҳамин 5000 билет 5000 одам бихараш, тамом всё.
5000 рози нестаю ялака кам улаге дуре дастгирӣ кинен мақсад харидорӣ кинен харидорӣ кинен 3800 дигаш монд. бале бадурои харидорӣ кинен ин коре нест ки мақсад ман бихезм шумо аслан бояд манро дастгирӣ кинед шумо бояд манро дастгирӣ кинед шумо нигоҳ кунед ки дигар давлатҳоро нигоҳ кунед ки махсус программаҳое ҳастанд ки ҳамин специалистҳоро бо худ мегиранд ман специалист барои халқи тоҷики хидмат мақсад барои бародари тоҷики хидмат ки мақсад бародари тоҷики хидматро дастгирӣ кинем худо дар тоҷи сара ман дар любой ҷо метавонам дигар шаҳрҳои Россия бирам дар дигар ҷо спокойно кор кунам ҳаминтар вообще даже фикраша накардастам лекин ба он хотире ки мақсад бародаро ман дар ҳақиқат мебинам ки зангам мезананд акай доктор фалон касал дорем биёрим исуса ман шуморо гуфтаастам ки биёрем марамат ман дар хизматам ягон мушкиле надорам касоне ки мақсад блогер ҳастем метавонем дар занг мезанем мақсад меге дар ютуб мебироем мега ки мо хизмат мекунем исуса хизмати те намияй битро подписатся ки битро дастгирӣ ки ин ҳами хизмате намияй ягон кори дига накӣ просто гуфтан это тоже это очень нехорошо гуфтига присо битро дастгирӣ кинед як дастгирӣ шумо абача мардум дигар давлатҳоро шумо бинед чӣ хел ҳамин видео мекунам мепартом нигоҳ мекунам слишком лайкотум кам ҳамун видеоро теъдоди 500-600 нафар тамошо мекард даже 1000-2000 нафарам тамошо мекард ва лайкотум слишком 50-60 ёки 100 нафар баробари ҳамин дуро омадӣ тамошо кардӣ ҳамин як лайка бигзор ҳеҷ гап надорам бача га вообще ай лайки ту ман пул кор намекардам тем более ҳозир ҳамин ёки ай просмотри ту ман пул кор намекардам худо дар тори сарай ман реально мегӯям ки каналам $10 кор кардагӣ буд ки ман муҳтоҷи $10 нестам муҳтоҷам пули ҳамин ютубам нестам просто аз души ҳамин коре ки кардаастам ман просто як кори хайр кардаастам ки ман кори хайр кардаастам ки просто аз души пагарус ки дар хоки мурдем рафтем ҳамин мардум бинанд бигӯянд ки шери нар буд ёки шери нар ҳамин кора кардагӣ буд бача вақте ки шумо маро дастгирӣ мекунед агар дигар бачаҳо илҳом шуд мебиёянд мақсад мегӯянд бес ки кори ҳақиқӣ буда дисциплина кори як хизматрасонӣ барои бачаҳои муҳоҷири тоҷик шумо тасаввур кунед шумо без сомнений гуфтига пирисо касалое ки шумо видео мекунед сбор мекунед киҷо мераванд мақсад пул киҷо мераванд киё операсияшо мекунанд албатта ки ё ҳиндустон мераванд ёки Россия ёки Германия ёки инами дигар шаҳрҳои Россия зато пул ким киҷо мераванд ҳамин пул ким киҷо мераванд айвайда инам биёи моро дастгирӣ кунед мо дастгирӣ кунед дониста бигиред халқи тоҷик ҳамон аввал доно буд босавод буд ибн сино тоҷик буд бо номи алқонун яъне авиценна мешинохтанаш мадади сино мешиносанаш то ҳозира мо кор дорем ҳамкоремон мегӯянд медисина мадади сино моро дар тамоми дунё мешиносанд мо бояд як кори карданам дар ки вот этот человек вот они очень хорошие люди бигӯям ки мақсад они помогают своим таҷикам мо бояд ҳамин карданам дар ки якдигарро дастгирӣ карданам дар кора конечно намешавад дигар ҳар як кори кардагӣ ман видео кардам мепартом биёред тамошо кунед аз як кор ман рӯ афтода мешавам нигоҳ мекунам дар ҳақиқат ба номи худо қасамай ба худо қасамай гапҳои маро оцениват намекунед шояд баъзе
шояд баъзе оценивать накунем, лекин рӯзе ки мешавад байсада меғалти ку баъд он вақт оценивать мекунем ки дар ҳақиқат акам ака гапиш руст будааст. ҳамаи бародарое ки мединститут тамом мекунанд дар Тоҷикистон ҳамашон айдастшон мебиёянд мақсад оператсияи вай карда мебиёянд. Любойш метавонад оператсия айдасташ иншоалло боварӣ гуфтам метавонад ки оператсия айдасташ мебиёянд. Ва як гапи илтимос бародаро, айдастат кори хубӣ намеояд, кори гандагӣ накун. Яхел ҳама не яхел медурад нигоҳ мекунад ки як гапҳои навистагӣ сайрат мечавад. Ҳамун видеое ки мо парсидем оидиам клиника яхелш нависта ки медонед чӣ нависта? Бо хонаи чи мошинашон усубеста бо хонаҳошон нишонтиша узи сарф кардан. Вахадуда нишон нодида дид немегӯяд чи нодида яки рид мегӯяд чӣ мегӯяд амкали калотуна кор фарме яхелет ки мара амкали менависи калотуна кор фарме. гапҳои негативи нанависед. Ҳамин зада илтимос кардем ки касоне ки мақсад медоред подписатсия мекунед дастгирӣ кунед дар ҳақиқат подписчики ҳақиқӣ бошад дастгирӣ ки ҳамин хел ман вақте ки дуромадам теъдоди шумо 100 нафар бошад бугум шерои нарг бигардон ту ба худо. Ба номи худо қасам мекунам ҳамин хел сағира ҳастам ки сумам мошинам ҳама чиз дидам. Ма гишкам гишна нестам. Шукрона Аллоҳ азобам кашидем. Айрӯи азоб шидан эсе чирик маиб шидагия. Як да се. Лекин ховуш буд бошад. Хопаши ховуд бурде бача. баром қара мегум бародаро азиз. Ҳамин вақте ки ман YouTube да дуромадам, шумо бояд кунам кали чӣ мегӯям? Просто шумо мана бояд ажитат кунед ки дар ҳақиқат дисида. Ман ба номи худо қасам оли ҳам кали ташкил ҳамин аудитория ташкил мекунем ки брай ховуш бедурш кун. хуб наравад. Шумо бояд гӯям кали дар ҳақиқат шумо бояд мара интизор бошед. ман ба номи худо қасам барои подписчикои худам махсус адена ҷомеки шумолӣ бо ҳар ҳафта мақсад дастгиришон мекунам. ман ҳамин кора мекунам. Парвардигор ҳамин саҳифаи YouTube ё ки ҳамин YouTube афшида далит нашава агар ҳамин корона ман иншоалло мекунам. ҳамин 5000 билет ман савдо мекунам. 5000 подписчик 5000 дигар баъд мегӯям ку теъдоди бисёршам слишком дар кор нестанд. ҳамун як количество ки мақсад обслуживать карда битониву мақсад гапҳои хубу корҳои хуб хатита пеш барад. Ака мо миллионер миллиардер нестем ки мақсад бихезем мо як кора мақсад бе гуфтани шумо кора бикунем. баром қара худоро шукр мегӯям ки сағираам камғалем мо ҳам камғалем хоксорем. баъзан мақсад ман намегӯм баром қара бародаро азиз бидурем подписатсия кунед дастгирӣ кунед лайк гузоред. ҳамин лайкотунам пери очред лайкотунам гузоред. ховае бача ку ҳамун чира нигоҳ кун. оби болои плитара мондагия нигоҳ ку як бор муковуш нигоҳш кун. алшер як бор илтимос нигоҳш кун. буковуш ки мақсад ана Москвада шаҳри Москвада инҷода бародаро бисёр ман надонастанд. салом бародаро сӯзи тинҷи берӯз бародарро дастгирӣ кунед беҳтарин инсоне ба худо. саломат бошӣ бародари азиз. бугӯи ширавган саломат бошӣ. музаффар розиқов дар ҳақиқат дастгирӣ мекунӣ бачаҳоро. доктор ман худам шоҳид будам моҳи декабр буд. бале саломат бошед. салом доктор дар кадом больница кор мекунед? ман шаҳри Москвада
илтимос бародари азиз, хай ки дастам чизе ки омадааст дай бо ҳамин қад ҷавониму мақсад кори кардастам ки дастгирӣ кунемтон. Илтимос Москвада метро Химкида, бахса Химкида. Так. ҳамин ки дур омадаин тақа кунам хеле тақа бомаҷиқиш лайк гузошти бисёр. бародари азиз, хайка бисёр суҳбатҳои хуб доштем бо шумо. касоне ки имрӯз натонистанд даромада суҳбат бо мо ҳамсуҳбат шиданд, вале мо мефаҳмем ки мақсад шуморо кор доред. вале насиб бошад пагоҳ мавзӯъ дар бораи бемории простатит ки аллакай видео мебарояд дорем подписатсия кунед, дастгирӣ кунед, лайк гузоред ва билетҳои Фарҳод Раҷабов бо номерони 115 398 3268 дар ватсапи ман нависен. ман аввал фаҳмам ки оиди бемортон чӣ бемор аст. ва дар бораи мақсад дароз шудани мардумакӣ ё ки шаҳватнокии вай аллакай видеоро ман пайдар мепартом. шумо аллакай доред дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, билетҳоро харидорӣ кунед. ин ба шумо фоида дорад, ба манам фоида шавад ки мақсад ман аллакай тез барои шумо як иқдом пешниҳод мекунам, вале ҷое ки мақсад шумо дастгирӣ карда метавонед. дорем бародаро дастгирӣ кунед. Значит, мы эфирро қатъ мекунем, чунки бале озията. Касали давление. Ассалому алейкум. касали давление ба кадом мақсад масалан фаҳмидам. Агар бемории дил дошта бошам, марҳамат як бор ЭКГ кардан дар хӯрай, баъд бо мо равон кунед ё аллакай кардиологи худмона мақсад мо мегӯем ки мақсад дору укол шавад ё ки равонтон мекунем менависад. ин як думаshi ки давление агар дар кадом ҳолатҳо баланд мешавад. дар ҳолате ки агар одамизод аз бемории гурда ранҷ кашад, аз ин ҳисоб баланд мешавад. вале аз ҳисоби дил ва аз ҳисоби бемории қандам баланд шудан метавонад ки бемории фишорбаландиам дошта бошад, метавонад ки мақсад давление пастсобамонда шавад. ин шумо аввал уташнид кардан дар бора. агар бемортон бемории қанд набошад, метавонед ки мақсад шумо ЭКГ кунед, ба мо равон кунед, вале мо шуморо бо кардиологи худ пайваст мекунем. албатта ки кардиолог дору уколи шуморо менависад. бале иншоалло. вале бародари мо дарси ақида. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. докторҷон, аллоҳ ҷазои хайртон битад. дарси ақида. ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. саломат бошед дӯсти азиз, ҳамеша тан сиҳат хона обод бошед.
این سخن من همه وقت هست بود میمونه تا خیلی عمر مونه. این خیلی گپ خبر. دوستان عزیز، الله مهربون نگهبان باشه، تنسیت خانه آباد باشه. افیر قطع میکنیم، نصیب باشه که پاگو ویدیو میبرد دوره تماشا کنیم. سلام باشه. سلامت باشید دوستان عزیز.